поправь. Мама, можно мне сам? Снимай. Хасан где? Пошли. Хасанджон. Хасанджон. Снимай ты тоже. Шарфик снимай. Хамут снимай тоже. Жарко. ана тамошобино дар ҳамин светофор ҳам посудаи хушрӯй ёфтан мумкин. бениҳоят ассортименти посудаҳошон калон шудагӣ. ина бинед чӣ хел салатники барои повседневно истифода кардан удобне. формаи жаропрочный барои дар духовка пухтан ягон утка ёки мурғ бо картошка ва пухтан. Якто мурғи бутун анамиҷи ҷо мегирад. инҷо компот пухта истодам тамошобино. ҳамин себҳои ранетка ки ранетка ном дорад. ҳозир камтар ову илова мекунем ва смородинаи сурх. баъдан оладьи мепазем. барои фарзандо полудник тайёр мешавад. ин порошоки новинка гирифтам духтаро. японский порошок таъриф кардан нархаш 329 рубл, аслан 800 рубл будааст. скидкаи калонкати гирифтам, 2 дона мондагӣ будааст. гирифтам ва вақте ки истифода мебарам, баъди истифода бурдан ба шумо мегӯям результаташро чӣ хел будааст. аз магнит гирифтам, хоҳарони азиз. концентрированный стиральный порошок. аслан ман аз Faberlic заказ мекунам порошок, лекин порошок тамом шуд. закази ман бошад баъди 10 мебиёяд, баъди санаи 10. анами хел духтаро бисёр эффективный гуфтан, без фосфата и хлора, удивительная чистота, всего в одной мерной ложечке. ин 29 стирка мерасидааст. 900 грамма 4,5 килобарин кор мекардам. زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه غمی شیرین
هجرانش کشیدن. زندگی بیداری شبهای تار است، یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. زندگی اندیشه امروز و فردا، یا که فکری زندمانی یا نمانی. من ندانم زندگی چیست. این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست. این سوالی که همیشه به جواب است. زندگی به عشق تا پیری. шубинони азиз, инҷо ман барои Ҳасан Ҳусейн трико заказ кардам. онҳое ки намедонанд, Ҳасан Ҳусейн бо варзиш, бо греко-римская борьба машғуланд. аз 5 солагишон мераванд. анами хел трико заказ кардам. пештар доштанд трико, лекин вай трико майда шудагӣ ҳам хоҳиш карданд ки дуруст пас мусобиқа мераванд. анами хел трикоҳои логотипи ами Россия дошта бошад. нархи трико 951 рублӣ, барцовкаҳо 1800 рублӣ. хоҳарони азиз, ман имрӯз бо рома гирифтам заказома аз Фаберлик. ҳозир шумоға камтар маълумот метиҳам. билиё барои Малика харидорӣ кардам. ҳозир ман камера рост мекунам барои шумо ба дидан осонтар шавад. ана ҳамин духтаро барои Малика термобилиё, размераш 116, 122. ҳамаи размерҳоро дорад. ана ина бинед, начоск дорад, начоси тонки дорад. ҳозир Маликаба мепӯшонам, мебинед. ва термобилиё ана михел ласи нашкати духтаро. ана ҳамин хел. хоҳарони азиз, агар ба касе термобилиё ё ки ягон продуксияи Фаберлик писанд омада бошад, метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ман албатта ба шумо чизи писандомадаатонро равона мекунам. ба ҳамаи точкаи Россия ва ҳамаи точкаҳои Тоҷикистон, ба ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон доставка дорад компанияи Фаберлик. размераш 116, 122. ин собуни мужской барои мардона собуни. ана ин собун духтаро собуни натуральный, на натуральной основе барои шустани рӯй, дасту рӯй духтаро. ин кремашро ҳам дорад полный комплект. ман фақат ин собунашро заказ кардам. ва баъдан хоҳарони азиз, дар бораи ана ин кремҳо мехоҳам маълумот диҳам. крем бо нархи бисёр дастрас, против возрастных изменений, бар зидди дигаргуншавии пӯст, ҳамин занони синнусолашон аз 40 гузаштагӣ, аз 35 гузаштагӣ маршинкаҳоро бартараф мекунад. против возрастных изменений. ин ҳам барои век, барои чашм, гирди чашм, а ин бошад барои рӯй. ин креми дневной, рӯзона истифода мебаред. ҳам шабонаашро дорад. SPF 10 дорад духтаро. вақте ки тирамоҳ, баҳор ва тобистон бояд мо креми амихел SPF бояд таркибаш бошад бар зидди нури офтоб. ин крем ҳама мо медонем ки нури офтоб ба рӯй доғ мебиёрад. ба хотири ҳамин бояд SPF дошта бошем. пеш аз тоналка ё ки пудра нанасид кардан бояд аввал ҳамин креми SPF мо барои мо шакл. ва баъдан аз анаин массажка расчёска заказ кардам. инам бо аксия. ва хоҳарони азиз, баъд ман
пештар дар влоги аввалам нишон дода будам. Анами хел креми архитектор заказ кардагӣ будам. Ночной крем архитектор против морщины ва баъдан анаин дневнояшам заказ кардам духтаро. Бениҳоят ба ман писанд омад ҳамин крем. Ва боз аз анаин активный крем для лица. Крем с уникальным компонентом Beards Nights помогает улучшить состояние кожи и снизить выраженность их пигментных пятен. Заказ кардам духтаро. Витамин В3 легко проникает в клетки кожи, восстанавливая ее защитную функцию, повышает эластичность, борется с фойда доштасин крем духтаро. Ҳозир ман шуморо перевод мекунам. От акне анамин дар рӯи духтарҳо, занҳо чизи як майда мебурояд ку. Аз доғи рӯй, аз пигментация. Ва баъдан аз амин вай заказ кардам. Подводка. Духтаро подводка, амин обычный подводкаи оддӣ, цвети сиёҳаш. Хай ҳозир мекушам, мебинем. Мебинед. Ва баъдан аз гиалуроновый гель заказ кардам. Алоэ вера кати. Ин ҳам ночной, духтаро. Способ нанесения. Как легкий гель для ежедневного применения. Нанести тонким слоем на очищенную кожу лица утром. Ин дневной будас, духтаро. Ана михел. Ин ҳам корейский. Ин ҳар душ якта фирма. И Сеул или Сеул, ана михел. Лоса Корея. Производство. Ва туш, духтаро. Нет, интональное средство. Туш мегу. Интональные средства, духтаро. Аз ин ҳам новинка. Мебинем. Мехел цвети ва я заказ кардам ман. Ҳозир мегӯям. Ванильный цвет заказ кардам ман, духтаро. Ва баъдан аз амин гель для душа заказ кардам, духтаро. Ин пуртужур, духи пуртужура ҳаматон бисёритон медонед. Ин бошад геляш. Буш аҷоиб, духтаро. Ҳатман харидорӣ кунед, ҳатман заказ кунед аз амин. Ана ина бинед, бо нархи дастрас, ана амин 20 дона заказ кардам. Ва баъдан аз ин духиҳо заказ кардам. Духиҳои сладкӣ барои зимистону тирамоҳ. Ман духиҳои сладкӣ истифода мебарам. Бениҳоят бӯи нағз мекунад. Сладкий, шоколадно-ванильный. Ҳам шоколад, ҳам ванилин. Ана ин хоҳаро ҳозир инаша мебинем. Салфетку Настя принесла мне? Инашам буш нағз. Ин бӯи медонед? Чӣ хел бӯм? Пятая авеню, Пандора, ана михел духиҳоро агар донед агар, ана михел бӯи ҳамин хел мекунад. Пандора, Пятая авеню, ана михел камтар резкитар. Хай хулоса ҳамин буд хоҳарони азиз, закази имрӯзаи ман. Агар бароятон ягон чиз, ягон маҳсулоти компанияи Faberlic писанд омада бошад, метавонед ба ҳамин рақамҳои WhatsApp-и ман нависед. Дошта бошед дар компанияи Faberlic. Метавонед ба рақамҳои телефонии ман нависед, ё ки занг занед, ё ки дар WhatsApp нависед. Ман ҳатман ба шумо ҷавоб метиҳам ва корро ҳамаашро бо тамоми нозукиҳояш мефаҳмам. Тамошобинон, ҳозир ман аджика тайёр мекунам, аджикаи хонагӣ. Ба мо лозим аст помидори ман як ящик, тақрибан 10 кило, 10-12 кило. Инҷо зиёда аз 1 кило қаламфури талх, занҷабил, 1 кило зиёдтар чеснок ва тақрибан 300 грамм хрен мегӯянд инарусо. Тоза кардагишам буд тайёрашу, лекин ман ҳамин домашние гирифтам. Килош 550 рубли, чизи қиматин. Хел маззаи аджика вай мешавад, острӣ мешавад. Барои ҳамин хел хрена истифода мебаранд русо ҳаминҷаба. Ва баъдан як донагӣ аспирина майда карда медозам барои вайрон нашуданаш. Банкаҳоя ягон хел стерилизация намекунам, просто тоза мешӯям. Ҳозир ҳамин хрена тоза мекунам, мешӯям ва через мясорубка ҳамаша мегузаронам. Помидорҳои ҳозир шуштагӣ тайёр. Хайр хулоса, то охири влога тамошо кунед. Ман нишон медиҳам чӣ гуна ман тайёр мекунам. Ҳамин хел то 6 моҳа меистад помидор дар даруни банка, без закрутка, бе ягон хел.
ана михел хоҳарони азиз, ана михел тоза мекунем, як қадар пӯсташа тоза мекунем. На таких не сильных голубей справил? Или ты хочешь, чтобы я дал прям на настоящих голубей справил, где Хабиб? Ты просто будешь выступать. На бои без правил не нужно. Ана тамошобино помидора қати занҷабил гузарондем аз мисарубка. Ана михел тағораи калон бо якте дигар тағораи майда. ҳозир намак илова мекунем, ҳамаша хуб омехта мекунем ва баъдан ба банкаҳо мерезем. се дона банкаи 3 литра, якта 1,5 литра шуд. Ана михел дар дохили холодильник яхдон то 6 моҳа вайрон намешавад, меистад. банкаҳо обработка кардаги не, стерилизатсия кардаги не. Ана михел кришкаи вай кати пластмассовый кати ана михел меистад. хоҳарони азиз, дар ин ҷо бошад рӯзи дигар аст. барои полдник ҷувори макка мепазам барои кӯдакҳо ва дар ҳамин ҷо мехостам ба якчанд саволҳо ҷавоб гӯям. бисёр дар бораи фарзандам Рустам пурсидед, ки Рустам дар куҷо кор ва фаъолият мекунад, чанд сола аст. Рустам фарзанди калонии ман 22 сола аст. коллеҷи тарбияи ҷисмониро хатм кардааст ва ҳоло дар мактаби миёна кор мекунад. муаллими тарбияи ҷисмонӣ аст. дар ҳамин ҷо хоҳарони азиз, влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.